барои шаҳрвандони Осиёи марказӣ аз байн меравад. Рӯзи пардохт кардани пулша дар назар дошта бошен. Бале, месӯзад патенти шумо. Ва оиди ба хизмат даъват кардани студент. Доруҳои табобатӣ аз ширкати Шифофармо барои шумо. Эпимедиум Неопаста барои зиёд кардани қувваи мард. Доруҳои табиӣ барои фарбеҳ ва хароб кардан. Доруҳо барои дарди миён ва нест кардани варамиҳо. Инчунин доруҳо барои зиёд кардани риш ва мӯи сар ва инчунин ҳиҷома кардан. ҳатман аз номи канали Юристиҷей муроҷиат кунед. рақамҳо дар рӯи экран. Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Тамошобинони азиз, дар як масъалаи муҳим суҳбат мекунам. мумкин бисёре аз шуморо ҳам аллакай ҳамин видеоро дидагӣ бошед. дар чандин шабакаҳои интернетӣ ҳамин видеоро ма тамошо кардам. блогеро махсусан суҳбат кардиянд. блогерои узбек ва блогерои қазоқ дар ҳамин мавзӯъ гап задагӣ ҳастанд. гуфтагӣ ҳастанд ки патент дар Федератсияи Россия барои шаҳрвандони Осиёи марказӣ аз байн меравад. Патент ман фикр мекунам ки аз байн намеравад барои шаҳрвандони Осиёи марказӣ. барои ҳамун шаҳрвандоне аз байн меравад ки ба таможни Союз ворид мешаванд ё касое ки ба таможни Союз ворид шидагиянд аллакай ва патент истифода намебаранд. вале дар Осиёи марказӣ бо ҳаст давлатҳое ки ба таможни Союз ворид шидагӣ нестанд, аз ҷумла ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. мутаассифона патент аз байн намеравад. чӣ хеле ки буд ҳамун хел меиса ва пулаш чанд қадаре ки буд ҳамун қадар пардохт кардан мегирем. ва дар як информатсияи дигар ман хондам ки дар чандин аз шаҳрҳои Федератсияи Россия тасмим гирифтанд ки нархномаи патента арзонтар кунанд. дар мавзӯи аз байн рафтани патент ман фикр ақидаи хидмат баён кардам. мутобиқи қонун ва дар чорчӯбаи қонун ва гуфтанием ки патент аз байн намеравад. ин буд ҳамун мавзӯе ки ман хостам суҳбат кунам ва фикри ақидаи хидмат баён кунам. мехом як дастгирии дигар кунед. мора чӣ хеле ки медонед дар канали мо конкурс рафтесай. ай конкурси ма ҳамагӣ 350 донаи дига билет мондагиай. призои конкурс 33 дона конвертҳои пулӣ арзандаанд. нархи як дона билет 200 рублай арзон. касе ки мехоҳад билет бихара, ин ҳами картаи Сбербанк да сумтона партоен. ин карта ба номи Мунис Хуршедович мебошад. но гуфта намона, рӯзҳои наздик мо финала аниқ мекунем. то билетҳо тамом нашаванд, мо финала гузаронда наметонем. агар ки ба аксия билет бихарен, ба 1000 рубл 10 дона билетон метиҳем, ба 2000 рубл 20 дона билетон метиҳем. шансае даст натиҳем. билет бихарен, чектона да ин ҳами рақамҳо WhatsApp да рӯӣ кунед қатъи номтон ва мо ҷошда билетҳои шуморо рӯӣ мекунем. шанси бурд кардани шумо зиёдае. анвар нависондай: ассалому алайкум акаҷон, созен як савол доштум. ман донишгоҳро як сол хондум, баъд аз якум курси тамом кардан академически гирифтам. ина боз омадам ва санавид кардам. ба хизмати ҳарбӣ мебаранд ё ки не? агар пеш аз буд шидани муҳлати академически омадагӣ бошӣ ва таҳсили хита идома будӣ, ба хизмат даъват намешавӣ. вале агар муҳлат буд шида баъд омадагӣ бошӣ, та аллакай донишҷӯ ҳисоб намешавӣ. Сафаров Ҳусайн нависондай: додарҷон, ҳазор раҳмат. забони ширин дорӣ. ҳамноми бачами бачаи ман ҳам Сафаров Сорбон мебошад. ҳазор раҳмати калон ака, худованд ҳамамона нигаҳбон боша. миннатдор барои суханҳои хубтон. бузургхоҷа нависондай: салом, ман гости омадагием, метавонам патент кунам. касое ки мигратсиони картаи гости мегиранд ва ё аз 3 моҳ зиёд истодаанда ҳақ ва ҳуқуқ надоранд ва патентам гирифта наметавонанд. Салимов нависондай: салом алейкум акаҷон, як савол. ака, рӯзи патент гузара, патент месӯза, илтимос ҷавоб диҳен. рӯзи пардохт кардани пулша дар назар дошта бошен. бале, месӯза патенти шумо. Ибрагим нависондай: салом, ман патент гирифтам, аммо трудовое соглашение надорем, чӣ хел мешавад? як мисол миёрам. айни ҳол 60 ё 70% шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистоне ки дар Федератсияи Россия кор мекунанд, трудовой договор надоранд, кор кардесиянд. плюсҳои трудовой договор ҳамин мебошад ки шумо дар оянда метавонед ки аз фонди Федератсияи Россия нафақапулӣ бигиред. ё боз як плюси дигаш ҳамин мебошад ки вақте ки патенти шумо буд шиданияй, бе гузаштани граница метавонед ки продлитиш кунед. бисёр плюсҳои худша дорад. восе сити нависондай: салом ака, студентҳои донишгоҳ ё донишкада мехонанд, меган аблава мебара, ростай меган қонуни нав биромадай, илтимос видеои дигарида бугӯ ки фаҳмем. ин гапҳо дуруғай. ҳамин гуна гапҳо аз байни мардум мебироя ва хоҳиш мекунам ҳам хеле суханои дурӯғ овоза накунед. худтон як бор фикр кунед ки студент бояд дарсша бихонад ё ки хизмат кунад. аввал дарстона мехонед, баъди хатми донишгоҳ мерен хизмати ватан модар мекунед ва оиди ба хизмат
даъват кардани студент дар ҳоле мебошад ки зиёда аз 36 соат агар ғоиб доштагӣ бошен метавонанд ки шуморо хориҷ кунанд ва ба хизмат даъватон кунанд. Арабка нависондай: овозат хаста набошад додари азиз, беҳтарин фарзанди тоҷикистонӣ. ҳазор раҳмати калон, миннатдорам барои суханои хубтон, барое ки қадр мекунен, қимат мекунен барномаҳои моро, бениҳоят миннатдорам. Толиб нависондай: ассалому алайкум брат, номерота медодӣ, илтимос ватсапта якда саволи муҳим дорам. Касе ки мехоҳад бо ма шахсан ҳамсуҳбат шава, ин ҳамиҷа номи инстаграмам ҳастай. Дар ҳамин инстаграмам муроҷиат кунен, суҳбат мекунем, худо хоҳад. Собиров нависондай: ин чӣ хел муносибат, сарлавҳа дига гап, дига сафсатаҳо. Мумкин ки ту гапи хуба намефаҳмидаи худат ва ба сафсатаҳо одат кардагӣ, мафҳуми барномаву мафҳуми ҷумларо фаҳмида наметавонӣ. Ба чӣ хотир? Ба хотире ки ма дар ҳамиҷа нависондагиам қарори нав дар шаҳри Душанбе. номи барномаро ҳамихе нависондагиам ва дар аввали барнома оиди як қарори нав дар шаҳри Душанбе гап мезанам. Фикр мекунам ки ақли расон надорем баъзеи шумо ва ба ҳамин хотир менависем ки чӣ ба номи видео дигаед, дига чӣ гап мезанӣ. Хуб гӯш кунен, мефаҳмем ки дар бораи чӣ гап меравад. Як каси дига нависондаи: салом ака, агар зиндонӣ шида бошӣ дар Тоҷикистон, дар Россия мешава гражданство карда. Президенти Федератсияи Россия тақрибан 1 сол пеш як қонунеро ба имзо расонид ки ва дар ӯ қонун қайд намуд ҳар касе ки доғи судӣ дора шаҳрвандии Россия дода нашава. Яъне ки мумкин нест касое ки доғи судӣ доранд гирифта наметавонанд. Холиқов нависондай: барои маҳбасон амнистия мешавад? Дар ин борара ман ҳечи гуфта наметавонам ва ин танҳо бо қарор ва бо фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мешава. Дар ин бора ягон гап нест ёзира шуда. Гадоев нависондай: раҳмат ака, қадар одама ҷавоб метӣ саволошона. Худованд нигаҳбонат боша. Кӯшиш мекунем ки аз ҳамин ҷиҳат камтарак манфиати мо ба мардум бираса ва миннатдорам барои сухани хубат. Хуршед Латипов нависондай: бародар въездҳоро кай ҳуй мекунанд? Амнистияи муҳоҷиро ҳозира шуда намешава ба фикрам, чунки дар ин бора президенти Федератсияи Россия ягон суханронӣ кардагӣ нестай. Тамошобинони азиз, ба ҳамин видеои имрӯзаро ҷамъбаст мекунам. То барномаҳои дигар. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон боша.